آمدید خوش آمدید معماری ننگ و نام وطن فخر ملت بنیادگری صلح و صفای خوش آمدید خوش آمدید پیشوای معظم ملت. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи ховалинги вилояти хатлон ҳамчунин боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳияро ки дар ҳудуди он пояҳои нишон ва парчами давлатӣ ҷойгир мебошад мавриди истифода қарор доданд. иншооти мазкур бо назардошти нақшаи меъморӣ дар масоҳати 2,35 гектар бо маблағгузории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва саҳми соҳибкорони ноҳия бо тарзи зебову замонавӣ бунёд карда шудааст. боиси ифтихору сарфарозӣ аст ки ба туфайли омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон ҳар гӯшаи диёрамон зебову обод мегардад. ҳамин зебогиҳо ҳамин ободиҳо дар ноҳияи ховалинг исботи гуфтаҳои болост. мо сокинони ноҳияи ховалинг аз ин раванди созандагиҳову ободониҳо дар ноҳияамон бисёр хушнуд гардида талош ба он меварзем ки бо ҳисси баланди ватандӯстӣ дар зебову обод кардани як гӯшаи ватани азизамон тоҷикистон саҳми арзанда гузорем. зеро сохтани ватан, обод кардани ватан ва ҳифзи ватан вазифаи муқаддаси ҳар як ватандор аст. ба таъкиди масъулин корҳои сохтмониро дар иншооти мазкур ҷамъияти савоми кушодаи спецтехника таи қариби як сол бо ҷалби беш аз 60 мутахассис ва сохтмончиёни маҳаллӣ ба анҷом расонидааст. тавре ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд боғи фарҳангӣ фароғатӣ бо назардошти нишон ва парчами давлатӣ ба маблағи 1,5 миллион сомонӣ дар маркази ноҳияи ховалинг бунёд гардида баробари мавриди истифода қарор гирифтанаш ба ҳусни ноҳия зебогии дигареро зам намудааст. дар ин макони зебову обод пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нишони давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро ки бо баландии 24 метр қомат афрохтааст мавриди истифода қарор доданд. нишони давлатӣ бо назардошти эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ ва арз гузоштан ба рамзҳои давлатӣ бунёд гардидааст. мо сокинони ноҳияи ховалинг бисёр хурсанд ҳастем ки бо талоши созандагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам президентамон эмомалӣ раҳмон дар маркази ноҳия як боғи зебои хушманзараеро бунёд карданд ки дар арафаи 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон мавриди истифода қарор дода шуд. бинобар ин мо бо эҳсоси хурсандӣ миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ баён мекунем. мо аз ин тӯҳфаи сардори давлатамон рӯҳи илҳоми тоза гирифта дар зери сиёсати хиратмандонаи ӯ давлатамонро ва ноҳиямонро обод мекунем. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни боздид аз боғи мазкур дар шафати нишони давлатӣ парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро ки бо баландии 53 метр қомат афрохтааст ба истифода доданд. ба иттилои масъулин паҳнои парчами давлатӣ 7 ва дарозиаш ба 14 метр баробар аст. аснои шиносоии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ дар боғи фарҳангӣ фароғати ноҳия баҳои баланд дода қомат афрохтани нишон ва парчами давлатиро дар маркази ноҳия барои баланд бардоштани ҳисси ифтихормандии насли ояндасози кишвар иқдоми саривақтӣ арзёбӣ карданд. زنده باشه
лозим ба таъкид аст ки боғи фарҳангӣ фароғати ноҳияи ховалинг бо ҷойгиркунии пояҳои нишон ва парчами давлатӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. имрӯз шодии мо сокинони ноҳияи ховалингро ҳадду канор нест, зеро имрӯз бо ташрифи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияамон чандин иншоотҳои таъйиноташ гуногун сохта ба истифода дода шуданд. дар ин баробар бо мавриди истифода қарор додани иншоотҳои ҳаётан муҳим барои мардум инчунин ҳусни ноҳияамон бо зеботар гардид. вақте ки тариқи телевизион боғҳои фарҳангиву фароғатии пойтахти азизамон шаҳри Душанберо медидем, орзу мекардем ки як рӯз дар ноҳияи мо чунин маконҳои зебо барои истироҳат сохта шаванд. шукри пешвои миллат ки ин орзуи мо дар пайи сиёсати созандаи давлату ҳукумати ҷумҳурӣ амалӣ гашт. бисёр хурсанд ҳастам. аз таҳти дил миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. дар боғи мазкур ба хотири истироҳату фароғати сокинон ва меҳмонони ноҳия 58 адад чароғакҳои равшандиҳанда, 1 адад фаввора, айвон, 30 курсӣ барои нишасти истироҳаткунандагон, 3 адад туннелҳои бо чароғакҳои ранга муҷаҳҳаз гардонида шуда, инчунин 500 адад обпӯшакҳо барои сабзу хурам гардонидани майдони иншоот насб карда шудааст. илова бар ин бо назардошти лоиҳаи иншоот дар дохили боғ дар масоҳати 7500 метри мураббаъ роҳравҳо сохта шуда, майдони 18000 метри мураббаъ сабзпӯш карда шудааст. ба хотири зебогии боғ инчунин 200 000 гулҳои мавсимӣ ва 400 бех ниҳолҳои сояафкану ороишӣ шинонида шудааст. шаб низ боғи мазкур зебогӣ ба худ хос доша, сокинону меҳмонон метавонанд озодона дар он сайру гашт намуда истироҳату фароғат намоянд, зеро ки боғи фарҳангӣ фароғатӣ дар шафати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ба таври замонавӣ бунёд шуда, имконияти таъмин намудани фароғати сокинони ноҳияро шабонгаҳ низ дорад. бо назардошти ин боғи мазкур тӯҳфаи арзанда ба муносибати ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ба сокинони ноҳияи Ховалинг мебошад.